шумораи ҷиноят-содиркунии ҷавонон ва сӯи қасд ба ҷони худ кам шудааст. Дар ин бора сардори раёсати ҷавонон ва варзиши вилояти Соғ Мирзо Қосим Каримзода иттилоъ дод. Гуфта шуд, ки агар давоми 6 моҳи соли 2020 592 адад ҷиноят ба қайд гирифта шуда бошад, ин нишон дод нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 751 ҳолатро ташкил медод. Аз рӯи таҳлили кормандони раёсати ҷавонон ва варзиши вилояти Соғ 159 адад ҷиноят-содиркунӣ кам шудааст. ما در مسئله جنایتکاری گفته گذاریم از سال گذشته دوامی 6 ماه سال 2019 و 20 رو مقایسه کنیم 159 جنایت امروز کم به قید گرفته شده است نسبت به سال 2019. давоми 6 моҳи охир 34 ҳолати худкушӣ ва сӯи қасд ба ҷони худ ба қайд гирифта шудааст, ки ин дар муқоиса бо соли 2019 12 ҳолат кам мебошад. новобаста ба он даст ба худкушӣ задани ҷавонон дар шаҳру ноҳияҳои Ҷаббор Расулов 4 ҳолат, Шаҳристон 2 ҳолат, Исфара, Истаравшан ва Истиқлол 1 ҳолати зиёд ба қайд гирифта шудааст. дар ин сал мо бояд дар як ҷоягӣ сарҷамона кору фаъолият барем корҳои фаҳмондадиҳӣ дар ин сал аз тарафи раёсати кор бо ҷавонон варзиши вилоят ва сохторҳои он дар шаҳру ноҳияҳо низ корбари рафта истоданд, корҳои тарғиботию ташвиқотӣ дар шаҳру ноҳияҳои новобаста ба ин ба худкушӣ даст задан ба шаҳру ноҳияҳо асосан зиёд гардидааст. Ҷаббор Расулов 4 нафар, Шаҳристон 2 нафар, Исфара, Истаравшан ва Истиқлол 1 нафари нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта зиёд гардидааст. шуруъ аз соли 2020 то охири моҳи июл дар вилояти Соғ 7945 нафар оилаи нав бунёд карданд. ҷудошавии оилаҳо дар ҳамин давра 1922 ҳолатро ташкил медиҳад. бештари он оилаҳои ҷавон маҳсуб мешавад. ҷудошавии оилаҳо аз ҷониби ҷавонони шаҳру ноҳияҳои Масчоҳ 23 адад, Конибодом 20 адад, Кӯҳистони Масчоҳ 4 адад ва Спитамин 1 адад нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта зиёд шудааст. дар ин сал аз ҷониби раёсат ва сохторҳои он дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 224 адад вохӯриҳо бо фарогирии 22709 нафар даврасону ҷавонон, 10 конференсия бо ҷалби 552 нафар ҷавонон, 10 семинар машварати иттилоотӣ бо ҷалби 664 нафар ва 12 семинар тренинги омӯзишӣ бо ҷалби 542 нафар ҷавонон баргузор карда шуд. мувофиқи маълумоти оморӣ, ҳоло дар вилояти Соғ 3856 нафар ҷавонони бекор дар қайд мебошанд. зиёдшавии нишондиҳандаи бекорон аз ҳисоби ҷавонон дар шаҳру ноҳияҳои Истаравшан, Масчоҳ, Кӯҳистони Масчоҳ, Шаҳристон ва Истиқлол ба чашм мерасад. раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Соғ дар самти бо ҷои кори доимӣ таъмин намудани ҷавонони бекор корбарӣ карда истодааст. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.